ассалому алайкум дӯстони азиз, соза нағзен саломати хубай духтарако. имрӯз навори мо боз ҳам аз магазини 1001 майдачӯида пешниҳод мешава. бори новинкои фасон овардаган. ҳозир ман якта ба якташ мода нишон метиҳам. бозори Корвон тарафи Тилобозор мешава. ин тарафи Тилобозор мешава. поёни бозора диден ай дарвозаҳо берун мана дуюм ошёна рӯ барои ҳафтум дарвоза мешава. диден аз раи тараф ҳафтум дарвоза тарафи пажаркай ин магазин бошад, аз тарафи Тилобозор истодагай. хулас ина даромадгоҳуш ворид мегардем. ҳозир ман шумода новинкора нишон метиҳам. ина духтарако ворид ки гаштен анами нуқтаи савдора нигоҳ кунед чиқадр калони хушрӯй ҳамаш бори навай ҳозир ман нишон метиҳам. инаи дарошко омадагиян беҳад фасонак 30 сомон. ҳозир ядури сумкаша нишон метиҳам. ино аз қафош резинка дора на и тараф нарава гуфта резинка доштиян мана ира чапана гирифтен. хулас 30 сомони беҳад расветкои хушрӯ манаи қафошай ана баъд бо инаи модело ҳаст. диден ҳар хел барои кӯдаконоям хушрӯ мулоимакайра шушта мемонен ҳичи намешавад. диден духтарако ина моделоша бинен чӣ хел фасон. ино ҳамаш дарошкаи 30 сомона мана беҳтарин қолинчаҳои фасон. қолинча дарошкаҳои аҷоибот хушрӯ. ина расветкаҳоша бинен духтаро чӣ хел фасонакан. инаи Луи Витона нишон тиҳен коричневӣ. мана ёра бинен охи духтаро мана 30 сомони. хулас ҳамаи ҳамино бори новинкаян. духтаро коврика омадагиян ина суратҳои навш беҳад хушрӯ чизи удобное барои хонаҳои кӯдакдор. марҳамат 85 сомонаш ин размери калоншай ду тарафаян. тарафи дигаршам нишон тиҳен мана нигоҳ кунед ду тарафа. марҳамат инаи тарафаш бо дигар хели сумка дора. анаи моделам ҳами хел духтаро ишам ҳами 85 сомонаяй размерои калон. ишам ҳами хел ду тарафа. аз ин тараф дигари сумка аз тарафи дигараш боша бо дигар хели сумка. хулас ина духтарако дар кортон ки боша биёен коврико омадагиян 85 сомон. ана баъд партачо омадагиян духтаро мана ҳама намуд рангош омадай ҳама гилош омадай. ин партачо чанд сомон? 65 сомон парто. инаи стуло 35 сомони. ина тарозу барои катбонҳо духтаро 55 сомон. марҳамат дар кор бошад бинед чӣ хел удобния ки хушрӯ мана барои катбонҳо беҳтарин туҳфа мешава. агар барои туҳфа гирифтанӣ бошад ё духтаро касе ки дар корайтона ина марҳамат биёен магазини 1001 майдачӯидада омадай. духтарои комплекта бинен иқа хушрӯчая нигоҳ кунед чойникча дорад дутта амхел бакал гӯем 4 та чашкича дора мана бакалча дора 30 сомон амқа фасонак. марҳамат туҳфа карданда хушрӯ варианти беҳтарин. инчунин пилисосои анамхел дастӣ пирсида буден майда. марҳамат 190 сомон. ина касе дар кор боша биёен ҳастай ай пеш бо бинен. интихоб хеле зиёдай мана бинен инамино ҳамаш борои наван. ана утюг пирсидаги буден утюгҳо тамом шудаги будан омадай паривои утюг чанд сомон? 55 сомон паривои утюгҳошон. духтаро баъд наи стульчико калонош омадай домико будан ку майдаҳош 30 сомонаш буд. ана ҳозир 55 сомон ина размерои калонош омадай чандта расветка. касе дар корай марҳамат биёен ҳастай. ана баъд супница омад бори новинка 110 сомон. беҳад хушрӯча. ана ям бори навая 200 сомона. ана бинен духтарако 200 сомони ва ё пилта дар кор шонест ба худаш амхе ваеш ҳастай. пилташ да такшай. ана баъд инаи 35 сомони чӣ меша? блендери дастӣ 35 сомон. марҳамат биёен магазини анами 1001 майдачӯида. дар ҳақиқат ҳам 1001 майдачӯида доранд барои рӯзғор. ана баъд бо ҳастай анаи хел обнӯшакора нишон дода будам як бори дигар бинед 10 сомони ҳамаш. анаи пасудои нав омадагиян ино чандан? 2 дона 25 15. анаи тараф 2 дона 25 15 донаш. хулас ҳар хела нархай ҳамаи ино бори нав мана духтарако бори новинка. касе пирсида буд инаи косаоша бинен чӣ хел хушрӯ калонай коса боринай. нархи ин чандай? 15 сомон будай. анаи кабуто чӣ бори наван? мана инора бинен 2 донаш 25 сомон калон. иҷода шумо тарелка ями 8 сомон сар карда пайдо мекунанд духтаро.
мана ай пасдорш набинен на бо 15 сомона ҳош ҳастай мана баъд и чанд сомон ду донаш 25 сомон ира ози аз и тараф нишончи ми тараф 10 сомия на духтаро ина кадо меша ки мегирен 10 сомона нами пасу даҳо беҳад хушрӯ мана духтарако 10 сомон моделҳои бисёрай ҷада бинед чӣ моделакои фасон омада ина мино гулои новинка ранги пахтаглакои худмон ҳастанд ко ҳам хеле ина бори хитоиш омадай 10 сомон мана ёша бинед чӣ хушрӯ 10 сомон ин моделшам 10 сомон хулас 10 сомонаҳошам гулои новинка дора мана ана ин ваё чандан супницо 55 сомона ина супница 55 сомон ин амудаш 25 сомон ҳаст ана баъд бо ҳози дигар моделҳоям омадагиай нишонтон метавам ин тарафда ҳастай ку новинка ҳози духтаро ин супницаҳошам новинкаҳошам нишонтон батиям бинен мана ия и чанд смай 35 сомон мана бинен духтаро ирач хеле 35 сомон ина 35 сомон ай косои калон чи ина 35 сомоне 30 сомон ини моделаш ай новинка чанд 35 сомон мана бинен ино ҳама шишагияна чиниян бисёр мепурсанд ки ино пасдоршон сафола ё чини ай духтаро ба ҳазур биёен ай пеш бинен мана лошкоям ҳастай нахе тарелкошам ҳастай ана баъд бо инаи новинкаҳо омада ин моделош буд инош омад бо 15 сомонӣ ана нимкосо чанд сомон 10 сомон ана ин модело бошад нимкосо 10 сомонӣ а пиёлаҳошон бошад 8 сомонӣ ай ина пиёлаҳоро ҳозир ман нишон метам духтаро бинен чӣ пиёла бисёр доранд ҳамаи ҳамино донаш 8 сомонӣ ай мана гулоша тамошо кунен ай пеш бинен агар маъқул боша ба метонен омада харидорӣ кунен инаи модел новинка диден мана ин модел новинка ай мана ин модел хулас ина мино гулошон ҳамаш гулои новинка мана оранҷвиш ҳастай ина мино ҳамаш моделҳои нав нархошон 8 сомон донаш духтаро баъд инчунин ана ё новинка омадагиян орд гирак беҳад хушрӯ чанд расветка 10 сомон ай донашон мана бинен чӣ фасон баъд ана ин наборои ришта тамом шудагӣ буд 10 сомонаҳо бо омадай чанд модел ана ира бисёр мепурсанд марамат и барои ам болои салат болои ам тарелкаҳо ам я пачкаш чандта дора чанд смай 30 доштаай хушрӯай 10 сомон мана пакетикаш калони хушрӯай ина нигоҳ кунем комплектҳо чӣ фасонакан ҳама чӣ доранд сузан ҳама намуд ришта бо метр хулас ҳама чи ҳастай 10 сомон ина иваё ҳаста контейнерако мевашувак буда ё ина нигоҳ кунен 10 сомони духтарако ана баъдан бо ҳастай инаи корзинкаҳоро гуфта буданд ки рафтем наёфтем марама духтаро омад бо бори навда чанд сомон 10 сомона 10 сомон ҳамаи расветкаҳош аст ҳозир бо расветкаҳоша ман шумода нишон метам ина ё чи ан нонгиракан ира бинен чанд расветка омадай 10 сомонӣ ана баъд ина ё иям ами барои шустани мевавам хеле 10 сомон ангуру мана нигоҳ кунен инаи моделҳоро бинен ҳамино ҳамаш 10 сомонӣ инаи подставкаҳо 10 сомонӣ баъд ана ё тамом шудагӣ будан омадиян духтаро нигоҳ кунен лошкачкатиай 10 сомон барои чои қоқам хеле чиз гирифтан мана 3 тагаш ҳастай 4 тагаш ёям ами донаш 10 сомонай марҳамат метавонен ки ай пеш омада харидорӣ кунен ана баъдан бо ҳастай ино подставкаҳо ёям 10 сомон и барои вана мана бинен чӣ хушрӯча 10 сомон инаи вай косачо омадаги кришкадор иам 10 сомон инаи контейнеро ҳастай барои даруни холодильник или ягон мана бинен хушрӯ ягон чӣ бурдан ланч бокс барин мана 10 сомон иам контейнерои новинка хулас ина ёям хушрӯ барои қошуқу вилка мондана мана
یایم هم خیلی подставкачая یا که برای کودک دمیتی روچکا و هم خیلی چیزاشون هم میمونه یک یک خشرو من 10 سومون انا بعد بو هستای دخترکو اینم خیلی وایو اینو یا چندان 3 دونش 10 سومون ریشتوی کلون میپرسن 3 دونش 10 سومون стульчикой нав омадаги اینم стульчико 10 сомони ам духтаро марҳамат стульчик касе дар кор боша биёен инаш бо кришка доран ёям 10 сомони кришкои фасон баъд тамошобино нигоҳ кунен иҷодам ҳамаш ҳама хел вай омадаги контейнеро мана ҳама намуд контейнер оҳаниёшам ҳастай мана бинен иша бинен ёрам хишруа 10 сомон аҷоибот фасонак ана баъд медонен коврикое ки мепирсида буданд духтарои мо аз ҳамин омадай и майдоша ё калонош ози кушоя намура мана и 70 сумаша шумо кушодан гирен хулас духтарако як бур контейнерро нишонтон тим баъд бо чивайора нишон метим коврикора нигоҳ кунен 10 сомон иҷа 10 сомон ино 10 сомон барои мева хӯрдани кудако мевои нареска ина нигоҳ кунен тахтачоҳо омадагиай 10 сомонӣ ҳама намуд тахтачоҳ ҳастай мевагирако ҳастай мевагиракошон 25 сомон мана бинен ду намуд ҳастай ҳам аз ин модело ҳаст ҳам аз ана ин модел ҳастай 25 сомон иҷада венчку инами хел ситаву ҳамаи чӣ дора нигоҳ кунен нархошон 10 сомон а як донаш ана баъд ҳози машмода ваёшам нишон метим обнушакошона обнушакои 15 сумара пирсида буден духтарако ҳастай ҳозирашта ина биёен пайдо мекунен мана 10 сомоноошам ҳастай ози бо ман нишонтон метам ана 15 сомоноям ҳаст марҳамат духтаро биёен бо айпеш тамошо кунен ина ба кало ҳаст дудонаш 25 сум калоношай ина ёша бо бинен духтарако обнушакои беҳад фасон барои рӯғангирӣ ина ино хушрӯ мана удафашам нишонтон додум ино 10 сомонаи тамошобино беҳад аҷоиб фасонак ана баъдан ана инамуд обнушако ҳастай мана иноям ҳами хел нархошон 10 сомон 15 сомон ина обнушако духтарако обнушакора пирсида буден бисёр мепурсанд ростӣ марҳамат ҳаста як донаш 10 сомонай мана диден ҳама намудуш ҳастай эҷада бакал обнушак ҳар он чизе хоҳен тобистона зимистона мисолам шишагиш ҳастай ҳам пластмассиёшон бакало бисёран интихобуш марҳамат баданаи пиёлаҳо ҳаст пиёлаҳоям новинкаян и модели пиёлаҳо як донаш 10 сомон ино нимкоса бадинан калонакан мана ёра бинен гулои навуш калони хушрӯ 10 сомон як донаш мана ана баъдан бо иҷада игрушкои новинка овардагиян ира бинен и самолетико буд тамом шуда буд ина бо омадай и чанд сумай ана ё 15 сомон будай нигоҳ кунен хушрӯ аз ин чандта расветка омадагия диден чанд расветкаи фасон ҷа фери дорану ҳамаи чӣ доранд духтаро мана ина и модело ҳастай 10 сомон беҳад развивающий хушрӯча ранга метуни кудак да нишонти хулас ина мошинчако ҳамаи ҳамино 10 сомонӣ мана и самолетикора бинен 15 сомонора чихе бисёрай ана пластилино ҳастай 15 сомон ана баъд бо ҳаст иҷада ҳар хела дигар намуда бозичо 10 сом 15 сомон инам хеле нархда духтаро мана ёра бинем бо инам ино хушрӯан 10 сомонан духтаро нигоҳ кунен чихе набураки калонаки фасон ё ки иноёша бинен инаи моделоша бинен ҳамаи ҳамино нархошон 10 сомонӣ ихе конструкторо ҳастай мана пакетикаш 10 сомон ягон чи месозанд кудакохчон медонан аллакай мана пистолетику ҳар чи доранд диден мошинчаву ана баъд аз анаи модело ё чанд суман ина ёра бинен духтарако хушрӯчае и чандае инаи 10 сомон диден духтаро ҷа чанд моделай диден ҳар хела резинкачаҳо 10 сомонӣ мана ина фасон ачки омадай кудакона диден чанд модел бо биёин ёра айпеш хитон бинед ина ихева яко ҳастай
косметичку ҳастай нехе резинкача у заколкаву ира бинен хе чиха интихоб бисёр ай духтаро мана ба духтарои нехели пузурёкора мепрсиден мана омадай ҳама намудуш 30 сомон хушрӯай туҳфа дам кӯдак дая мегирен хирсан мешава мана бинен чанд та расветка омадай донаш 30 сомон уна омаделиш чанд смай ваям 30 сомона а вай 35 сомон будай баъдана ёра бисёр мепрсен духтаро мана ҳама намудуш омадай ай 25 сомон то 35 сомон ай ана ба фломастерошон зуре ҳаст ки ё чандан 35 сомон аз има гирифтагим духтарумда фасонай духтаро на касе дар кор бошад тарафаи 35 сомон зурай рангошам яркиай ана утижокои детски 25 сомон нехе наборои куклаву инаи чи ай вай фонарик лампочка и фонарик будай духтаро и чанд сма 55 сомон фонарики калон инаи наборои куклошон ё чанд будан кукло ина 45 сомон белик дорад диден вай куклаш хушрӯ духтарако марҳамат ина калонош ҳастай 90 сомон мошинчош 100 чанд 120 ана мошинчо 120 иҷа бо нигоҳ кунед кукла дигар хелошам ҳастай 55 сомон ана 60 сума 45 сума хулас ҳар хела нархҳо дар иҷа шумо пайдо мекунед ина 60 сомон ин моделиш калонтаракош бо 60 сомон мана бинед чихе бисёр доранд ҳамаи ҳамино бори нав новинка тупора мепурсанд тупотон ай чанд сума сар мешаванд то 100 сумара нехе тупо ҳастай ай 25 сомон то 100 сомона нархш ана баъд бо ҳастай иҷада инчунин ина наборо барои мардҳо марҳамат ба духтарако ина коврикои ярки фасони дига омадагиай ё 80 сомона ё 85 сомон ишам ду тарафаяй ира қафошам нишон тем хушрӯа барои кӯдако беҳад фасонак марҳамат качествашам зурай ё ҳич намешава аз иноям ма истифода бурдагим хонада кӯдакода нағзай мана ду тарафа агили дигари яркишам нишон тед ози агили фасони дигашам ҳастай духтаро марҳамат метонен ки тамошо карда интихоб кунен мана иша бинен даруниш чӣ хеле ай оз нигоҳ кунен да духтарако ира ярки хушрӯ мана иҷада ҳама намуд ҳайвоно ҳастай шумо метавонен кӯдакда якта ба якта нишон дода номошонаву ҳамин як вай развивающий да бозии развивающий кунен катишон ана даруншан нишон тиен даруншам хеле ая ира дохили ваям даруншам хе будай ана ба духтарако нигоҳ кунед инам хе подставкои хушрӯ будай инам пачка 15 сомон барои тарелкои шумо бинед чӣ хушрӯ 15 сомон инами хеле пачка даяй вақте омаден диден ҳатман гирен 15 сомон бинед чӣ подставкаи хушрӯ мешава хулас материалшам фасонакай мана марҳамат хоҳишмандо борои новинка ҳамаи ҳамино бори новинкаян ана 8 сомона мепурсен тарелкои 8 сомона инами моделоян ино размерошон майдатарай бинен мана сабуктаракан бад 8 сомонаи донаш мана ин моделоям ҳастай 8 сомон ҳамҷа кадомеша ки мегирен 8 сомони хулас мана духтарако диден глош чихе фасон амиҷадаш мо аз ҳами 8 сомон сар карда тарелка меёбем бори дигар такрор мекунам бозори корвонай тарафи тило бозор духтарако рӯ барои 7 дарвоза мана нигоҳ кунед инами тарелко ҳамаш 8 сомони духтарако аҷоибот фасонак ана духтаро духӣ омада ина духиёшон 7.5 сомон будай будора бошон хушрӯ духтароида чанд тавай доштай запах доштай мана карманни духиё 7.5 сомон ин мужской буда я женский шаброрко мана ята розови будам и женский по фикрам аз женскиша мекушоян бинен 7.5 сомон донаш карманни духиё ана баъдан бо помада ҳаста иҷада помадо чанд сомон духтаришам ҳастая
من خلاص اینا دخترکو انا بعد با این خیلی پیلکا و هم خیلی چیزاکو میپرسن هم من امودش هستای دیدین نرخشون 10 سومون پایان بودگه 10 سمیان اینجا ده هر خیلی بوده 2 تاش 15 یک دونش 10 هر خیلی ها ایره نشون دادیم من کانسلیاری هم بسیار وردگیان هازی کانسلیارشون هم نشون میتیم یا مساملیت های 15 سمه که نام نشون دادیم همونای دخترکو دیدن پلاستیلین و همه چیزی که در کرایتون اینجا در میوبین تماشا بینم مرحمت بیاین ای پیش بختون تماشا کرده انتخاب کنین